ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон ки як ҳафта дар боздоштгоҳи русия буд, дар як суҳбат бо радиозодӣ гуфт ба самти Ереван парвоз кард. Валентина Чупик, раиси 48-солаи созмони ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон Тонг ҷаҳонӣ, аз 25 сентябр дар як боздоштгоҳи фурудгоҳи байналмилалии Шереметьево буд ва Русия корти паноҳандагиаш дар ин кишварро бекор карда, ҳузури ӯро барои 30 сол манъ намуд. Шароити ҳуқуқӣ ба самти кишвари сеюм ҳаракат кардани Чупик маълум нест. Ба саволи радиозодӣ дар бораи ин ки чӣ гуна шуд ӯро аз боздоштгоҳ озод карда ба кишвари дигар мефиристанд, гуфт: имрӯз хаёлам соатҳои 8 субҳ ба ман шиносномаи узбекӣ доданд, баъд ПЦР-тест гирифтанд ва ман ҳамеша дар дохили зиндон будам. Баъди ин ба ман имконият доданд ки телефонамро каме нирӯ бидиҳам, баъд ба ҳавопаймо гусел намуданд. Валентина Чупик дар суҳбати мухтасараш бо радиозодӣ гуфт ҷузъиёти ҳуқуқии ҳолаташро феълан намедонад ва то охир бо вакилону ҳомиёни ҳуқуқаш имкони суҳбату дидор кардан надошт. Ба саволи радиозодӣ дар бораи он ки оё ин ҳолатро ӯ ба маънои аз таъқиби ҷиноӣ озодшудаву ба Ӯзбекистон истирдод нашуданаш қабул мекунад ё не, кӯтоҳ гуфт: шояд ҳамин тавр аст, ҷузъиёти бештар дар даст нест. Ин таҳаввулот дар ҳолест ки рӯзи 30 сентябр додгоҳи Аврупоии ҳуқуқи башар бо як қарораш ихроҷи раҳбари созмони ғайридавлатии Тонг ҷаҳонӣ Валентина Чупикро аз боздоштгоҳи Русия ҳадди аққал то 17 октябр манъ кард. Дар қарор гуфта мешавад, ки дар робита бо Чупик қоидаи рақами 39 оинномаи додгоҳиро татбиқ кардааст. Ин қоида ба давлат иҷрои амалҳоеро манъ мекунад, ки метавонанд ба ҳаёт ва саломатии инсон осеби ҷуброннопазир расонад ва ё ба давлат ишора кунад, ки аз амале ки боиси осеб расонидан мешавад даст кашад. Дар аксар ҳолатҳо қоидаи 39 барои роҳ надодан ба ихроҷ ва ё депортатсия истифода мешавад.